баъзе бародаро хоҳиш карданд ки мисол ҳамида гап зан мақсад мега пешай таврат кардан барои шуштани даст даҳон ҳар чи гуфтан мегирӣ хулоса ҳар хел зикру ва ё буда мега хулоса ин чиз дар ҳадис наёмадай ман надидам ростиам ин чиза ва инам нестай ҳама хашастай ки пешай таврат кардан бародари азиз бисмиллоҳ мегӯен тавратам мекунен шурӯъ мекунен тамом ки карден баъде ки тамом ки карден ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ ваҳдаҳу ла шарика лаҳ ва ашҳаду анна муҳаммадан абдуҳу ва расулуҳ тамом инами қадар мегӯен сар карданда бисмиллоҳ тамом карданда иш барои ҳамин суннати пайғамбар монаи беҳтарин амалай гуфту гапу пешай таврат кардан вақте ки дуронем бисмиллоҳ баъде ки буд карден ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ ваҳдаҳу ла шарика лаҳ ва ашҳаду анна муҳаммадан абдуҳу ва расулуҳ ман инро дар ин китоби бисёр ҳам китоби зебои паноҳгоҳи мусалмон мегӯянд беҳад китоби хубада дар ин ҷа ман ёфтагим шеҷа ҳама зикру ҳама чизо ҳастай иншааллоҳ агар